қирғизистон эътирози ҷониби тоҷикистонро номақбул хонд. роҳи дигари муҳоҷирати корӣ. Як гурӯҳи муҳоҷирони кории тоҷикистон ба Кореяи ҷанубӣ барои кор рафтаанд. мақомот сабаби қиматшавии нархи истифодаи қувваи барқро шарҳ доданд. мурофиаи завқи Бексаид Аминиро ба таъхир гузоштаанд. русия шаҳрҳои гуногуни Украинаро мушакборон кард. қирғизистон эътирози ҷониби тоҷикистонро дар робита ба шарҳи котиби матбуоти вазорати корҳои хориҷии қирғизистон Чингиз Кустебаев дар шабакаи иҷтимоии фейсбук номақбул хонд. рӯзи 8 октябр сафири тоҷикистон дар қирғизистон Назирмат Ализода ба вазорати корҳои хориҷии ин кишвар даъват шуд. бино ба иттилои вазорати корҳои хориҷии қирғизистон аз ҷониби тоҷикистон номуносиб будани эътирози расмии вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон дар робита ба назари шахсии котиби матбуоти вазорати корҳои хориҷии қирғизистон дар шабакаи иҷтимоии фейсбукро шарҳ доданд. дар вазорати корҳои хориҷии қирғизистон ба сафири тоҷикистон гуфтанд ки ҷумҳурии қирғизистон давлати демократӣ буда тибқи қонуни асосии кишвар ҳар як шаҳрванд ҳақ дорад озодона андешаи худро баён кунад. равиши тахрибкоронае ки ҷониби тоҷикистон интихоб кардааст баръакс аст ва ба ҳифзи сулҳу оромӣ мусоидат намекунад. қирғизистон ҳамчунин аз ҷониби тоҷикистон тақозо кардааст ки фазои таҳаммулпазирӣ ва хусумати байнимиллӣ эҷод накунад ва талаб кардааст ки ӯҳдадориҳои худро дар асоси протоколҳои имзошуда содиқона иҷро кунад. ёдовар мешавем ки рӯзи 7 октябр сафири қирғизистон дар тоҷикистон ба вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон даъват шуда дар робита ба изҳороти котиби матбуоти вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон ба ӯ ноти эътирозӣ супорида буд. шарҳи бештар аз ин қазияро дар барномаҳои гузаштаи мо пайгирӣ кунед. имрӯз як гурӯҳи муҳоҷирони кории тоҷикистон аз Тошканд ба Кореяи ҷанубӣ парвоз карданд. таври дафтари матбуоти вазорати меҳнат ва муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, бар асоси созишнома 22 муҳоҷири корӣ бо дархости корфармо барои корҳои мавсимии кишоварзӣ ба Кореяи ҷанубӣ рафтанд. онҳо дар шаҳри Хемпёнг музофоти Ҷеолаи ҷанубӣ фаъолият хоҳанд кард. ҳамаи кормандон дар муассисаи давлатӣ маркази омодагии пеш аз сафар ба муҳоҷирати меҳнат تعلیم گرفتند. тавре дар вазорати меҳнат қайд карданд аз 78 нафари ба қайд гирифта шуда 58 нафар тибқи талаботи корфармои кореягӣ раводити ҷумҳурии Кореяро гирифтанд. ёдовар мешем ки вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ Ширин Амонзода моҳи апрели соли ҷорӣ барои ҷалби коргарони мавсимӣ аз Тоҷикистон ба вилоятҳои гуногуни Корея аз Сеул дидан карда буд. сипас ҷонибҳо як созишнома ва 2 ёддошти ҳамкорӣ имзо карданд. хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати Тоҷикистон афзоиши қимати нерӯи барқро аз 1 октябри соли равон шаҳр дода, сабаби болоравии тарифи нерӯи барқро ба афзоиши ҳаҷми хароҷот дар корхонаҳо барои истеҳсол, интиқол ва тақсими нерӯи барқ, болошавии нархи сӯзишворӣ ва молиданӣ, таҷҳизоти барқӣ ва ғайра унвон кард. дар шарҳи хадамот гуфта мешавад ки афзоиши иқтидори истеҳсолӣ аз ҳисоби бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузург, таъмиру таҷдиди нерӯгоҳҳо ва системаи мавҷудаи энергетикӣ ба даст меояд ки маблағҳои зиёдро талаб мекунад. ёдовар мешем ки нархи фурӯши 1 киловаттсоат нерӯи барқ то 30 сентябри соли 2022 барои аҳолӣ 22 сомониву 66 дирам бо назардошти андоз аз арзиши илова шуда ва аз 1 октябри соли 2022 он 26 сомониву 51 дирам шуд. мурофиаи аввалини завқи Бексаид Аминӣ рӯзноманигори боздоштшударо ба таъхир гузоштанд. мурофиа ки мебоист рӯзи 10 октябр дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт баргузор мешуд, ба сабаби номаълум ба рӯзи дигар монд. дар додгоҳ қазияро ба пайвандони Аминӣ шарҳ надоданд. ин хабарнигори тоҷик ба ҳамкорӣ бо Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 гумонбар аст. худаш борҳо гуфтааст
ба ҳеҷ созмони гурӯҳе марбут нест ва ҳамкорӣ низ надорад. Завқибек Саидаминӣ рӯзи 8 июли имсол аз тарафи полиси шаҳри Ваҳдат дастгир ва баъдан ба боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе бурда шуд. Завқибек Саидаминӣ 38 сола бар асоси қисми 2 моддаи 307 нишонаи 3 муттаҳам дониста шудааст. тибқи ин айбнома ба Завқибек Саидаминӣ аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. хабарнигори пешини телевизиони Тоҷикистон бо суҳбатҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур гашта, аз зумраҳои онҳое дониста мешуд, ки талош доранд ҳақиқатҳо гуфта шаванд. субҳи имрӯз бар асари мушакпартоиҳои Русия ба шаҳрҳои гуногуни Украина чандин нафар кушта ва захмӣ шуданд. ҳамлаҳои Русия 2 рӯз баъд аз таркиш дар пули муҳими Керч, ки Қримро ба Русия мепайвандад, рух дод. мақомоти украинӣ гуфтанд, дар ҳамлаҳои мушакӣ ба шаҳри Киев 5 кас ҷон бохта, 12 нафари дигар захмӣ шуданд. ба навиштаи расонаҳои украинӣ ба шаҳрҳои дигари ин кишвар аз ҷумла Днепр, Львов ва Тернопил низ ҳамлаҳои ҳавоӣ сурат гирифтааст. ба гуфтаи мақомоти Украина, ин ҳамлаҳо талафоти ҷонӣ дар пай доштааст, аммо мақомот омори дақиқе надоданд. таркишҳо дар пойтахти Киев дар ҳоле рух медиҳанд, ки рӯзи гузашта президенти Русия Владимир Путин хадамоти махсуси Украинаро ба созмондиҳии таркиш дар пули Керч гунаҳкор кард. вайрон шудани пулро зарбаи сахте ба талошҳои Русия ба ҷанг дар Украина медонанд, чун пул яке аз роҳҳои асосии таъминоти сарбозони Русия аст. бо партоби зиёда аз 80 мушак ба шаҳрҳои гуногуни Украин, Русия ҳушдор дод, ки минбаъд вокунишҳояш ҷиддитар хоҳанд шуд.